ассалому алайкум дӯстон ва тамошобини сомонаи рахштеҷӣ. дӯстони азиз, боз дар имзо навори якчанд намуд хона, замин ва квартираҳои нав рӯй карданд, ки мо қабул кардем пешкаштон мекунем бо нархҳои арзон. агар шумо дар чунин хонаҳои фурӯшӣ, квартира, замин, мошин, ягон техника, ягон компания, ягон маҳсул, ягон дач, ягон аппарат, ягон сохтмон, ягон чизе бошад барои реклама кардан, марама сурат маълумота дар WhatsApp имо экранмада рӯй кунем. мо дар видеои оянда фурӯшда рекламада мегузорем. дар имзо арасаи хонаҳое ки мо қабул кардем рӯй кардан аз ноҳияи Хуросон, аз территорияи шаҳри Хуҷанд, квартираи арзон ки нархаш бениҳоят арзон астаем. ҳастаи хонаҳои фурӯшӣ аз территорияи Душанбе, Ваҳдат, Ҳисор, шаҳри Бохтар, Вашт, Калхозобод, Ҳисор ва Турсо ва дигар тарафҳо астаем. ҳам замин, ҳам квартира дӯстони азиз, ҳам хонаи заминӣ ки нархҳои арзон катем. ва курси имрӯза бошад 123 сомону 50 дирам. мо бошад навор асар мекунем маълумоти ба қисми хонаҳои фурӯшӣ. мегзарем ба аввалин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ астаи дӯстон, срочнаи қарор дорад дар ноҳияи Хуросон, ҷамоати деҳоти Ҳилолӣ, деҳаи Меҳнат, Раисвед. дӯстони азиз, 8 сотиқ замин масоат дорад ки 7 дар хона кардаги аст. обши қати хонаҳои барак амаш карди 7 дар хона. об свет мега дорад. дута калидор, кухни, ҳамом, дегдонхона, ҳавлӣ кушод, рӯи ҳавлӣ стяж кардаги дӯстони азиз, ангур, мақсад дарахтони мевадиҳанда, сета оғул, мақсад ки барои ҷои гов мол оғули калон дуэтажа кардаги астаем. алафхона, ҳоҷатхона дӯстони азиз ҳастаем. обшим хона бо ҳамаи шароитҳои зиндагӣ, наздикӣ шуда мактаб, беморхона, ҷамоат, боғчаи кӯдакона ҳамаш ҳастай. дастсрочна мегад фурӯхта мешавад бо нархи 360 000 сомонӣ ки бо савдо муомилаш мегад дар назди хона. обшим хона бениҳоят кушод, ошхона, баня, кухни, аловхона, дегдонхона, оғули калон, боғча, дарахтони мевадия, чойлоби ангур ҳамаш қоидавӣ. мақсад ки ҷои говмолда ҳама чӣ дорад. мақсад барои говмол я оғули калон дуэтажа ҳастай. барои хеле одамое ки говмол мекунанд бениҳоят ҷои хуб астай. якумаш рақамҳои мегафон дастӣ, дуюмаш ҳам рақамҳои Тоҷикистон аст, ахираш 39 WhatsApp дорад. ҳар ду рақамҳоро кор мекунам, барои 360 мега нархи хонара бо муомила дорад. ва дӯстони азиз, шумо агарам хали хонаҳои фурӯшӣ, квартира, замин, мошин чизе ки барои реклама кардан бошад, маърамат рӯй кунем, мо реклама мекунем. мегзарем ба дим квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ навбатӣ астае ки срочнаи бо нархи арзон дар шаҳри Хуҷанди Бостонӣ, ҷамоати Тобаш, амихел Тобашар, амихел маълумот дошта дӯстони азиз, шаҳри Хуҷанди Бостонӣ, ҷамоати Тобашар, амихел. хоб духонага квартира астае ки дар 4 ошона қарор дорад ки квадратша намедонем мега соҳибшон. хоб домои советския дӯстони азиз, шаҳри Хуҷанд, Тобшар, амихел ҷамоати Тобашар. хоб нархаш 78 000 сомония мега соҳибаш мега бо ягон сум муомила мешавад. ремонтуш ҳам хел средния дӯстони азиз, духонагаи дар 4 ошона квадратша намедонем мега соҳибаш, нархаш 78 000 сомония аст. хай бо муомилаша қати хушон мекунен. якумаш рақамҳои Билайн Тоҷикистон, ахираш 70, дуюмаш рақамҳои Россия 58 WhatsApp дорад. срочная мега дӯстони азиз, шаҳри Хуҷанди Бостонӣ, ҷаводи деҳаи, мақсад ки ҳамин райони Тобашар. хоб ягон саволтон бошад, ягон маълумоти иловагӣ хоҳед агар оиди ҳамин квартира фаҳмидан, барои занг занед, бештар маълумотша аз худашон гирен. ва шумо дам агарам хали квартираҳои фурӯшӣ, хонаҳои заминӣ, замини холӣ, ягон мошин, ягон техника, ягон аппарат ки боша барои реклама кардан, маърамат дар рақамҳои 885 1225 WhatsApp имо дора. маърамат рӯй кунед, сурат маълумотша мо реклама мекунем. лайкора гузоред ва навора то охираш тамошо кунед. мегзарем ба сеюм хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ астае дӯстон, қарор дорад дар ноҳияи Рӯдаки. дӯстони азиз, хоб деҳаи Шурчашма гуфтаги астае соҳибшон. ноҳияи Рӯдаки, деҳаи Шурчашма, ай бозор мега то мақсад ки то хонара мега 2 километр мега роҳ астае. 6 сотиқ замин масоат дорад ки 4 дар хона кардагӣ астае ки обсвет, ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухни. дӯстони азиз, хай ремонтушам ҳастае. ремонт мегад ошхона, ҳоҷатхона ҳамомаш мега ремонт кардаги дӯстони азиз. ноҳияи Рӯдаки, деҳаи Шурчашма, аз бозор 2 километр. хона мега дастсрочна фурӯхта мешавад бо нархи 250 000 сомонӣ бо муомила савдош, тариқи телефон ёки ай назди хона.
خب این رقم‌های حسابیشون مگافون است. کدومتون که می‌خرین بیشتر معلومات‌های عمیق و پرش از همین رقم‌ها گیرین. و دوستان عزیز شما در از یگان جو خانه، زمین، کوارتر که لازمه تنها در کامنت نویسید. اگر که ما یافتیم در ویدیو آینده با شما ویدیو کردن پیشکش نیافتیم بخوای ویدیو آینده را مقصد که انتظار میشین. خواهش داریم که سیلکه نواری ما رو در واتساپ، تیک توک، تلگرام، اینستاگرام های سیلکه نواری ما رو پادیسش کنین. میگذاریم با چهارم خانه فروشی. خانه فروشی نازی حولگی نوبتی است. دوستان قرار دارد در شهر ایسور، شهر که شرارت ارتباطتون عزیز شهر ایسور ده، یعنی که ارتباطش ده. خانه نو 6 سوتیخ زمین محصول دارد که 5 در خانه کردگی است. دوستان عزیز که حجت خانه آشخانه بانیش проект های фундаменташ рехтаги аст. боз калидор дар рӯи хона. хона трезаҳо мисол ки бисёр корош кардагӣ аст. фақат камтар рангу бор. нархаш 165,000 сомонӣ аст. муомила савдош мегӯяд дар назди хона. гирдванаш маҳкам уже хона ба фикрем кадомиш уже ранги уже тайёр аст. хоб ин рақамҳои соҳибшон мегафон аст. ягон савол ягон маълумот иловагӣ хоҳед агар оиди ҳамин хона фаҳмидан мара занг занед бештар маълумотро гирем. дӯстон азиз аз шумо хоҳиш ки лайкҳоро фаромӯш накунед, гузорем ба хотири меҳнатҳои мо ва агар имконат бошад силкаи навори моро падисаш кунед. мегзарем ба панҷум квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ аст. срочина қарор дорад дар шаҳри душанбе, ноҳияи фирдавсӣ, пеши корвон, рӯпарӯи мағозаи 7 ахтар. дӯстон азиз, яъне ки поёни корвон рӯпарӯи мағозаи 7 ахтар. хоб якхонага квартира аст ки духонага кардаги дар панҷум ошина қарор дорад. 44 квадрати метр. боб свет таъмин аст. ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухня, термос ва дӯстон азиз инчунин лифтам дорад. ремонтҳои беҳтарини замонавӣ, пеши корвон, рӯпарӯи мағозаи 7 ахтар. лифт мега ҳастай. ремонтҳои беҳтарин, термос, ҳоҷатхона, баня, калидор отдельно. нархи квартира 320,000 сомонӣ аст бо муомила савдош дар назди квартира. хоб рақамҳои соҳибшон дар поёни видео мондаги аст. кадоме ки лозим аст марамат тамос гирифта бештар маълумотро аз ҳамин рақамҳо гирад. дӯстон азиз ва шумо дам агар хонаи фурӯшии замин ягон аппарат ягон техника боша барои реклама кардан рақамҳои рекламаи мо 885 1220 ватсапдора маромат рӯй кунед. мегзарем ба шашум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ қарор дорад дар ноҳияи ҳамадонӣ, деҳаи навбуниёд. дӯстон азиз 7 сотиқ замин маҳсулот дорад ки 3 дар хона кардагӣ аст ки хонаҳош уже тайёр аст. хоб 7 сотиқ замин 3 дар хона, калидор баня дӯстон азиз ҳастай кардагӣ дурушта ва обсеча мега дорад. хонаи навсохта шикатор монтаж кардагӣ. хона барои зиндагӣ уже омода. хай мумкин ягон рангу бор бадил ихтиёр кунед. хоб арзон карда метавонед. мега срочнаи нархи хона 153,000 сомонӣ. хай гирд ва наша оли маҳкам кардагӣ набудиянд. 153,000 сомон рақамош аст. мегафон бисёр шахсон бисёр бародарои мо аз ҳамин комментариро хоҳиш карда буданд ки аз тарафҳои ҳамадонӣ хонаҳои арзон монанд. ин дӯстон азиз ин ҳамқа хона мақсад ки ёфта пешкаштон мекунем на кадомтон ки мехарен рақамошон мегафон занг занед бештари маълумотро аз худашон гирин. ва ягон рафиқтон ягон хештаботон ягон шиностон агар ягон хона замин квартира дошта боша барои фурӯхтан инак мо реклама мекунем. маромат сурат маълумотро рӯй кунед. рақамҳои рекламаи мо 885 1220 ватсап имо дора маромат рӯй кунед. мегзарем ба ҳафтум квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ аст. дӯстон қарор дорад дар шаҳри бухта, шаҳри қурғонтепа, 14 микрорайон. дӯстон азиз пеши масҷид дар ҷойгирад. духонага квартира аст ки дар сеюм ошина қарор дорад. 50 квадрати метр. боб свет таъмин аст. ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухня, термос дорад. дӯстон азиз дом худаш 4 ошина аст. квартираи фурӯшии нами одам дар сеюм ошина қарор дорад. дӯстон азиз хоб дар пешаш мактаби урусии нав. хоб бозорам наздик аст. отдельни ҳоҷатхонаш отдельни, ванна отдельни. дӯстон азиз хоб баъд сетага балкона мега дорад. 3 балкон дорад мега соҳибаш бо хахтон маълумотро мегирен. ва нархи квартира 275 роста бо хай муомила мекунед. домои советская ки ремонт дорад. ҷои хуба мега соҳибшон. хоб ин рақамҳои соҳибшон мегафон аст. кадомтон ки мехарем бештар маълумотҳои сатфида пурраша аз рақамҳо гирем марамат. мегзарем ба ҳаштум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри душанбе, ноҳияи шоҳмансур, кӯчаи каротигинский. дӯстон азиз хоб 6 сотиқ замин маҳсулот дорад ки 3 дар хона кардагӣ аст. дӯстон азиз тайёр аст ки якта подвал, якта калидор, дарахтони мевадиҳанда, ҳоҷатхона, ошхона, баня ва пеши хона навестай. шаҳри душанбе, ноҳияи шоҳмансур, кӯчаи каротигинский. дӯстон азиз
3 ҳуҷра хона. нархи квартира мега 350 000 сомонӣ аст бо муомила савдош мега дар назди хона. дӯстон азиз, ҳаминҷа кадом маълумоте ки ба дили шумо пурра набошад, чанд қа арзон мешавад, чӣ хел ҳуҷҷат дорад, чӣ қадар бозор наздик аст, чӣ қадар ягон чи мақсад ки наздик аст, ҷои хубае, ин маълумотое ки дар иҷа набошад, бо метавонед аз ҳамин соҳибош ҳамин хел маълумотро занг зада пурсед. ина рақамҳои соҳибшон мегафарад, ҳамин хел маълумот аз соҳибош пешкаш кардаги мо ба шумо расондем. боқӣ монда маълумотро метавонед аз худашон гиред. ба хотири меҳнати мо як лайкиро фаромӯш накунед гузоред ва навори моро дар дигар сайтҳо падилсаш кунед. мегзарем ба наҳум квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ навбатӣ аст дӯстон, қарор дорад дар шаҳри ваҳдат, кӯчаи тугдонда. ҳамин хел маълумот дастатон азиз, шаҳри ваҳдат, кӯчаи тугдона. тугдона мешавад ки тугдона ҳамин хел соҳибаш наистад. духонага квартираи дар дуюм ошона қарор дорад ки дӯстон азиз, квадратча хай нагуфтиян. духонага мега не ки сехонагаш кардага мега соҳибаштон азиз. хоб мақсад ки тугдонда пеш сеюм пеши буғ. ҳамин хел маълумото. хоб квартира хай ремонт дорад, нархаш мега 280 000 сомонӣ аст бо савдо муомилаш мега дар назди квартира. нархи квартира 280 квадратча нагуфтиян. рақамошон аст мегафон, кадом то ки агар бештар маълумот хоҳед агар фаҳмидан оиди ҳамин квартира маҳрама занг занед ва аз куҷое ба шумо хона, замин, квартира ки лозима дар комментария мо нависед, мо дар видеои оянда ба шумо ҷудо карда пешкаштон мекунем. мегзарем ба даҳум замини фурӯшӣ. замини фурӯшӣ назди ҳавлигӣ аст дӯстон, қарор дорад дар шаҳри ваҳдат, деҳаи истиқлолда. 6 сотиқ замин маҳсулат дорад ки фундаментош рехтагӣ аст дӯстон азиз, гирдванаш гӯи маҳкамае, гирдванашта одамо зиндагӣ дорад. нархаш 55 000 сомонӣ, камтар бигем уже сохтмоша сар кардагианд. шаҳри ваҳдат, ҷамоати истиқлол, 6 сотиқ замин, фундамент, нархаш 55 000. рақамошон аст дар куни видео. кадом то ки мехарем бештар маълумотои пурра ва аниша аз ҳамин рақамҳо гиред. айсуми гуфташон бо муомила савдош мега дар назди замин марамад занг занед. мегзарем ба 11 квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ навбатӣ аст срочнаи бо нархи арзон, қарор дорад дар шаҳри душанбе, якум советскида. якхонага квартира аст ки дар якум ошона қарор дорад, 24 квадрати метра. боб свет таъмин аст, ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухни, термистон азиз ва хӯронхона. ремонташ назурай набезе ва средия барои зиндагӣ мешавад. шаҳри душанбе, якум советскида, нархаш мега 275 000 бо муомила дорад. нархи ҳамин квартира 275 000 сомонӣ муомила савдо мега дорад. рақамошон аст мегафон. кадоми шумо ки мехаред рақамошонро занг занед бештар маълумот шунагиред дӯстон азиз. агар шумо дам квартираи фурӯшии хона, мошин, ягон аппарат, ягон маҳсулот, ягон замин, чизе ки барои реклама кардан бошад, маҳрамат дар рақамҳои мо барои реклама кардан 885 12 25 WhatsApp имодро маҳрамат доред ки мо реклама мекунем. ин буд навори имрӯзаи мо. то видеои оянда худо нигаҳбони ҳамаи